Ҳамаш ма ҳис мекунам, хайри худое мекунам, бачам. Гуфт, баъди са мебаремад, баъди са меоремад, дар ҷои хоб мебарем, ба ҷои хобта мерасонем. Апау додарем, их додарам гап намезанад. Ман ба не пулаш дар кор, не чизаш дар кор. Як бор гӯяд, ки очажо, ман зинда, ту зинда ми. Модар ин беҳишти рӯи замине, бовар кунед. Хай, афсӯс, ки мо ай модар маҳрумем. 8 сол шуд, ки мира дар Помир ин модар ман нигоҳ кардам. Баъд модарам чӣ шуд, вафот кард, ина гирифт, ман набай ҷо овардам. Понимаете, а здесь я вот я дома, я чувствую себя, что я дома. И мне никуда не надо. Мо муҳтоҷи не хешем, не табор, мо ягон камбудӣ надорем, бачам. Моя главная мечта, чтобы сын был рядом. Любите родителей. Родители вас очень любят. Мира вам. Бо арзи салом ва эҳтироми баланд нисбати якояки шумо барномаи тозаеро манзури шумо мегардонем. Умедвор ҳастем, ки моро ҳамсафар мешавед. Имрӯз гурӯҳи эҷодии канали Пешсаф тасмим гирифтааст, ки барномаи маърифатию ахлоқиеро дар мавзӯи эҳтиром ва арзгузорӣ нисбати калонсолон пешниҳоди шумо намояд. Моро ҳамсафар бошед. Як хабари хуш: корти дебетии Тинькофф Блэк ройгон шуд. Тинькофф Блэк корти дебетии муносибест барои кор ва зиндагӣ дар Русия, ки имкони бе комиссия интиқол додани пулро аз Русия ба Тоҷикистон медиҳад. Аз ҳама муҳимаш ин ки шумо метавонед тавассути Тинькофф Блэк дар як моҳ то 5 миллион рублро интиқол диҳед. Агар шумо ин кортро бо пайванди дар тавсиф мавҷуд буда то 14 апрел дархост кунед, метавонед онро барои ҳамеша ройгон истифода баред, яъне барои хизматрасонӣ пул додан лозим нест. Тинькофф Блекро ройгон дархост кардан мумкин аст. Барои ин доштани шаҳрвандии Русия, патент ё сабти ном лозим нест. Танҳо бо истифода аз пайванд дар тавсиф дархост гузоред. Намояндаи бонк кортро ба ҳама ҷой дар Русия барои шумо мувофиқ ройгон мерасонад. Илова бар ин, шумо имкон доред, ки ҳоло кортро бо чунин тарҳҳои маҳдуд ва тасвири табиат дархост намоед. Ба ғайр аз хизматрасониҳои ройгон ва интиқоли бе комиссия, корт бартариҳои дигар низ дорад: пуркунии ройгони суратҳисоб тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд. Маошро ҳам метавон бо ин корт гирифт. Шумо имкон доред пули нақдро бе комиссия то 500 ҳазор рубл аз банкоматҳои Тинькофф ва то 100 ҳазор бошад аз дигар банкоматҳо гиред, лекин маблағи қабулатон на кам аз 3 ҳазор бошад. Ба пайванди дар тавсиф буда гузаред ва корти дебетии Тинькофф Блекро дархост кунеду онро барои ҳамеша ройгон истифода баред. Имрӯз мо роҳ гирифтем ба сӯи хонаи пиронсолони шаҳри Турсунзода, то даме ҳамнишину ҳамсӯҳбати онҳо бошем. Аз соли ҳамун 2004, ки сини солмон пира ба қадам расид, мо ба ҳаминҷа ҳозир шудем. Аз баски ақабомон надоштам ягон дастуре, ки ё фарзанд, ё ака, ё бародар, ҳама мурда рафтам. Чор ака бародар будем. Ай буром дари хонаи хай тага рафтему, амакӣ рафтему, хола рафтему. Умр гӯё ки аз якнимсолагӣ ҳамин то 8 солагӣ ман гӯё ки аз падару модарам мондагӣ будам, не ки аз тарбия дидим, тарбияи падармо очашда калон шудагим. Ҳамон ҳамаи панду насиҳатҳои ҳаёте ки доштара ба ман гӯё ки ҳаминқадр майдаам ки будам, гуфта буд. Я Корнилова Ольга Витальевна. Здесь нахожусь с 2007 года. Я родилась в России, я родилась в Магаданской области. Дело в том, что у меня родители ездили на работу. Туда. Завербовались, ездили. Потом у них срок кончился этот, их вербовки, они приехали обратно. Мы жили в Душанбе. А потом мы переехали в Курган-Тюбе в 1971 году. Мы жили там, все было нормально, мы посещали школы, садики, там все это, ну как в союзное время все у нас было, естественно, там кружки, мужки, все это было. Потом вот, ну, получили образование. У меня дети поехали в Россию, сейчас там живут двое детей. Родственники тоже в России есть, но здесь тоже есть родственники. Апаву додарем. Их додан гап намезана, либоса пӯшида наметавона. Дар Помир буд, ҳам ранги кӯдак борӣ баган чӣ мекард, бисёр чӣ дорад, мариз аст, наметавона хеле кор, ақлиш кам мерасад. Шумо чанд муддат чӣ деҷен? 7 моҳ шуд. 7 моҳ шуд? 7 моҳ шуд. Гуфтем, модаратон гузаштан? Модармон 3 июн гузашт. 3 июн гузашт, 3 июн. 3 июн. Аз дунё гузашт, ба шумо иҷо омад? Ба мора холам қади, духтари холам гуфт, ки мо гуфтем, ба куҷо бурам? Гуфтем, ки ҳамана документҳома кардам. Гуфт, ман намедонам, хона доштем, хона доштем, хонамо вайрона, падар одами лоиқ набуд, ки хонаро соз кунад, бишинем. Хавунам мурду, хоҳарам надошт, мурду, дода дига калон надорам, ами фақат бачаҳои таға дорам, бачаҳои хола дорам, хаямки дуракӣ тар дорам. Фарзандем дар оила? Як бачаву як духтаре? Мурд, як тайга буд, мурд, духтар буд, мурд, шу дорад, мурд. Я инвалид второй группы. Моя фамилия Кексель Эмилия Александровна. Я живу в этом интернате. 3,5 года здесь жила, потом в Бохтаре жила 8 лет. Потом нас перевели обратно. Там сделали психиатрическую больницу. Мы, ну, здесь нормально. Кормят нормально, ухаживают. Новый раис у нас за нами смотрит. Мана ман ба дили худам, дили хости худам ариза нависонда, агентство рафта, агентство рафта, ариза нависонда, худам ман ҳамиҷа ба почи худам омадам. Ман ҳамиҷа ба 7 сол шуд, ман ҳамиҷа зиндагонӣ мекунам. Муддати 8 сола ки ман дар инҷа зиндагӣ мекунам, ман ами ҳукумат, мисол ами президент, беҳад миннатдорам, ки моро хорузоршавӣ намемона, моро нигоҳубин мекуна. Мо се вақт авқоти гарм, либос, ягон камбудӣ надорем. Худо ба шукр мегӯем, поку парвардигор мегӯем, ами дунё тинҷи амон боша, Эмомалӣ дар сари мо посбон боша. Вақте ки ҳар вақте ки баромадош дар бораи мо сухан мега, мо ами дар назар мекӯ ови дидомон мебироя, ови дида мерезонем барои суханои президент, ки моро чӣ хеле меҳрубон мекунад, тайпар мекунад, нигоҳубин мекунад. Мо муҳтоҷи не хешем, не табор, мо ягон камбудӣ надорем, бачам. Вот. Насчет междунационального общения у нас здесь нету разницы, кто ты, русский или таджик, или какой. У нас нету такого. У нас всегда теплые отношения между собой. Мо русиро надонем, ё камтар тоҷикӣ меган, мо камтар русӣ, ама хел мекунем, ки мо бояд якдигарро бифаҳмем. И моро мефаҳмам, мо ёро мефаҳмем, гапи якдигарро қабул кунем. Здесь я живу уже 23 года. 23 года. Мне вот 23 апреля будет 70, 74 года. Спасибо большое. Вот я здесь в одной комнате. Сейчас директор другой, правда, Исмаил, но хороший директор. Да, строгий, но справедливый. Много очень порядка здесь сделал, много изменил. И все в хорошую сторону. Кроме доброго и хорошего, я ничего не могу сказать. Азизон, медонед, зиндагӣ он қадар тӯлоние нест, ки некиҳоро, хубиҳоро ба фардоҳо гузорем. Шояд фардое вуҷуд надошта бошад. Имрӯз ки ҳастем ва метавонем кори некеро анҷом дода, пас бояд анҷом бидиҳем, махсус барои волидайн ва калонсолон. Якта фарзанд дорам. Ман мисол ҳамин хел мехоҳам, ки дилам ҳамин хел мекашад, ки ягон одам агар ба шарте ёваду коваду ман ба салому алейкаша расонад. Ман нигоҳ чӣ намехоҳам, манам як бор ҳамона бенам шуд. Ман ба не пулаш дар кор, не чизаро дар кор. Як бор гӯяд, ки очаҷон, ман зинда, ту зиндами. Мехоҳам, ки ҳамона як бор бенам. Ягон одам, одами дуруст намеёвам, ки ҳамона кофтуков кунад через интернет, ҳамона ёвад, гӯяд, ки оча зинда, ҳаёт. Як бор пешам ба биёд, гӯяд, ки очаҷон, ман зинда, ман ба ҳеҷ чиз аз дар кор не. Ман дилам пур мешаду, дилам тинҷ мешаду, ман ҳамин мурамам мешад ин дунёба. Чанд сол дорем? 37 сол. Бародаро ҳастанд, фарзанди падар? Як то дадом, хоҳарам. Як додар, як хоҳар. Падару модар ҳастанд, на? Модар нест, падар аст. Модар нест. Дар майда. Хурд будем, модаратон ба мекарди? Чанд сола будем? Синфи се мехондам. Ман бачаи калонӣ будам, синфи се, баъд додарам синфи як, хоҳарам майда буд. Хай, ки ӯ чизе ки модар мисол чӣ мегӯяд, дигар ягон кас ҷойро гирифта наметавонад, бовар кард. Ҳоле мегӯянд, ки мисол хола ба ҷои модара ё ки хеле хеле ҷои модар ягон кас гирифта наметавонад. Модари ин беҳишти рӯи замине, бовар кунед. Хай, афсӯс, ки мо ай модар маҳрумем. Ҳамин хел зиндагӣ. Ба ҷои модар мина чанд сол, ба 8 сол шуд, ки мира дар Помир ин модар ман нигоҳ кардам. Баъд модарам чӣ шуд, вафот кард, ина гирифт, ман ба ҷо овардам. Падартонам гузаштагӣ? Падармам гузаштагӣ. Ай хештаворо ба аёдат меоянд? Меоянд, хабар мегиранд, бо меранд, меоянд, о, меоянд, хабар мегиранд. Киё меоянд, хабар мегиранд. Бачаҳои тағам меоянд, хабар мегиранд. Бачаҳои амакам меоянд, хабар мегиранд. Яке одамо пешошон меоянд, модарошонам меоянд, хабар медоранд. Ай, худо ба шукр, ки ман тоқа нестам, танҳо нестам. Аю хай чор ака ҳар ҷо париш хӯрдем. Ҳаями акай мардаким қатияк бидем, як ҷо ҳами зиндагӣ пеш бурда. Ӯам хай аз зиндагиш ахила хай зандор шудем. Ӯ ай фарзандо роҳат надид, ман аз зиндагӣ мисол фарзандбошӣ кардам. Ҳамин хел ҳаёт ба ахи ӯ фарзандоро партод, нехта фарзанда партофту бар рафт Қирғизистон. То вақте ки зинда буд, омад. Вот я, например, от себя лично скажу, что я благодарна Богу за то, что Он меня сюда отправил. Вы понимаете, что я не осталась на улице, я не осталась без куска хлеба. У меня обеспеченное питание, трехразовое питание, я обеспеченная медицинская помощь. А люди, которые там остались, они этого не видят. И нету у нас такой вот междунациональный, вот что ты таджик, ты иди от меня. Или ты русский, ты пошел вон в свою Россию. У нас нету такого. У нас все вместе вот дружат, хорошо живут. Нет, я серьезно, я без преувеличения говорю, у нас насчет этого очень хорошо. Агар не аз синфи як то синфи ҳафта боҳои алоқати, бе дафтар, бе қалам, бе ҳичи, ҳамин фақат мерасем, ҳамин охи дасти холӣ. Набояд калонтаре ки ман як дафтар, як қалам харам. Дари хона ама мерасам, ӯам ҳама хела нимтози як салом дан, тағамам ҳама хел дан. Баъд ама мегӯ, бачам, барои як мадад як дарза ҳезим биёр, рӯзмона барем. Гап мегуфтам. Баъд чикор мекардам, ака? Мерам мактаба, мешитам, талабаки дар шаги ё зихфара боша, бача боша, ҳама китобак катте ма дастма тёр кунам. Ҳама хеле қадде ай физика, алгебра, геометрия сар карди то таърихи ҳамара айхид кардаги будам. Ман ҳами ташнаи илм будам. Оли ҳама ҳами китоб ман баровардам. Бале, бале, бале. Ҳамиде. Ин китобтон соли 2016 дарс шудааст? 2016 нависонда. Ин мала бисёр оли ҳамиҷо ҳастаги киҳо мара дастгир мекарданд. Ман, рости гап, чӣ хел гум, ман ай хона ягон кас овардагӣ нест, интихоб ман худам кардам. Як кас ҳами хел пешниҳод, тавсия дод, ки ҳами хел ҷо ҳаст ку, як бор рафта, масалан, бинем ку, ба шуморо маъқул шавад, бесем, вақт маъқул нашавад, бо гашта бинем. Рости, ман омадам, дидам шароитҳо, ба худо, барои маъюбон, барои айда намешавад дигар, мисол чи. Шароити беҳтар. Парастор дар ихтиёрта, мисол, ҳамшираи шафқат ҳаст, духтуро, мисол, ҳама тарафа нигоҳбин, хурду хӯрок, ягон камбудӣ нест, бовар кунам. Ах, хонада, масалан, чиш чи, ҳама аз пайи зиндагӣ мешаванд, рӯзона хонада тоқа мемонӣ, зиқ мешавад. Ва ина иҷа ҳама ҳамтақдирҳо ҳам бо ина, мисол, ҳар смен коргаро, мисол, меян, вазифашон айна бо қатъи ё сусузи, ягон хеле зиқ намешавад, ростия. Ҳамин ҷиҳат ман ҳаминҷаро интихоб кардам, ростия. И если кто будет говорить плохо, я никогда не поверю. Это все зависит от человека. Человек всегда может приспособиться к любым условиям. Тем более у нас вот тут и белье у нас постоянно меняют, у нас прачечная своя. Если кто не сможет постирать, там даже мелкие вещи стирают. Медики у нас на каждом этаже, вот, на каждые четыре отделения, на каждом этаже своя медсестра. В любой момент у тебя может быть давление или что-то, вот как у меня сердце. В любой момент ты можешь подойти, и тебя посмотрят, смерят давление и все остальное. Падарам дута поча надошт, инвалид буд. Падарам завмак кор мекардааст, модарам продавец кор мекард, якҷоя кор мекарданда. Ана духтари продавец, духтари завмак, ана меҷиба ғалтидааст. Ҳамин ба шукри Худо, бачам, ки ҳамин дунё ба ҳамин муассиса будасту моя таги по рӯи по накардиян, кӯчаба намондиян, моя хона дарвоза дурун кардияну ҷо додиян, по додиян, авқот додиян, муомилаи нағз, гапи нағз, гапи хушрӯ. Аз ҷиҳате ки фарзандо мурдан, дига ма ҳамин хел як девонавор шудам. Ман ба даҳмардагарӣ ба ҳамон қадди ки ман куфтикра, и ҳамаш як сабаб аст. Имтиҳони Парвардигор. Имтиҳони Парвардигоре, ки ҳамин қадар умра то ҷояш омада гирифтам, ки чиба ки ҳамун чор се фарзанди падари мара намонд, ки орзу амеди ҳамо фарзандашро бинам. Во гӯё ки ҳамин ҷавономард аз дунё рафтанд, фарзандашон гӯё ки худашон меҳнат карда, зан дошта, зиндагӣ карданд. Понимаете? А здесь я вот, я дома, я чувствую себя, что я дома. И мне никуда не надо. А вот. Вот поэтому я никуда не хочу их. А с людьми у нас все нормально. Ну вот, все люди, все они люди. Вот националы сидят, вот национал. У нас никогда нет ругачек. Вот спросите у них. Мы никогда ни с кем не ругаемся так. Оиладор ҳастем ё ки не? Не, не? Насиб накард. Хайр, не, не мекунем, иншалло. Туя тоқа нахӯрем просто. Иншалло. Мо хизмат. Говдуши мебарад шумо, тафаккур мебарад. Масъалаи саломатӣ, иншалло, барқарор шавад. Иншалло. Келина ягон говдуши нағзам ёб метем. Экзамен кам мегирад. Экзамен гузашт, ман мегам бигир. Мешавад? Мешавад. Тамом, тамом, иншалло. Почему я обратилась? Я хочу, чтобы мой сынок, он сейчас в России, он работал тогда на такси, работа хорошая у него. Я его прошу, пожалуйста, приедь, он, мамочка, помогите мне, пожалуйста, помогите. Вы помогите, я к вам обращаюсь. Моего сына зовут Крылов Марк Борисович. 1984 год рождения. Я умру, я сильно болею, я знаю, что это все недолго будет. Ребятки, я так вам благодарна за все. Дай Бог вам мира, дай Бог вам счастья. Хоть вы пришли, хоть выслушайте меня, мою душу, мои слезы, мой крик души. Я очень устала. У меня больше сил нет уже. Моя мечта, вот честно скажу, врать не буду, ну хоть глазочком на детей посмотреть, аж у меня слезы пойдут. Да все равно найду, все равно моя мечта сбудется. Господь даст мне. Я плохо не делаю, чтобы меня это. Все равно будет. Как. Самое главное — верить и надеяться. Вот мы верим и надеемся, и живем. Живем вполне нормально. Все нормально. И все равно увижу я своих детей еще когда-нибудь. Дига ба ман орзу намонда, ҳамин як Парвардигор марга пешам ба осонӣ бигирад. Дига ҳама шикаст рехта, ҳамаи колку хилоски дунёро гузаштам. Ҳамин Парвардигора мегӯм, агар рӯи тавало мекунам дар сари ҷои намоз, яке Парвардигор марга осоне бигир. Ҳар як бошандаи ин муассиса аз ғамхориҳои сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле сипосманданд. Аз меҳрубонӣ ва қадршиносии роҳбарияти нави ин муассиса Исмоил Нуров низ хеле миннатдоранд. Аз суҳбате ки бо онҳо доштем, албатта ки аз чизе танқисӣ надоранд, ба ҷуз дидори пайвандон. Яке дар орзуи дидори фарзанд аст, дигаре дар орзуи дидори модар.